пеш аз ҳама бояд таъкид намоям ки вақтҳои охир баъди хиёнати ҷенерал Абдуҳалим Назарзода дар Тоҷикистон ва берун аз он хеле гапҳои дуруст ва нодурусте паҳн шуданд ки қисми онҳо албатта бофтаи хаёли худи ҳамон муаллифон буданд. барои ҳамин мо хостем ки воқеияти аслии ҳамон афкори мардумро муайян намоем ки халқ худаш чӣ мегӯяд. чунки дар баъзе ҷоҳо на ҳатто навиштанд ки қариб масалан 70-80% мардум гӯё фикр мекунанд ки инҳо гуноҳ надошта бошанд. ҳолон ки хеле ки изҳороти прокуратураи ҷумҳурии Тоҷикистон буд ва ҳамчунин дар телевизион боз нишон доданд ки маводҳое ки дар он ҷо нишон дода шудааст ки чӣ гуна нақшаҳо доштанд, чӣ гуна 5 сол онҳо ба ин тайёрӣ диданд ва чӣ гуна кадом гурӯҳ бояд кадом объект ё ин ки кадом як идораи давлатиро забт мекард. терроризм аз ин зиёд намешавад ва табаддулоти давлатӣ ҳам ҳамин пурра ба маънои умумияш буд дар ин ҳаракатҳои ҳамин гурӯҳҳои террористӣ. лекин дар ин ҷо вақте ки мо муайян кардем ки чанд фоиз мардум чӣ фикр дорад, масалан ба саволи он ки оё шумо ҳаракатҳои Абдуҳалим Назарзода террористӣ ҳисоб мекунед, аз 831 нафар 79% мардум, яъне 656 нафар гуфтанд ки бале. дар ин ҷо агар хоҳед бинед, худаш маълум аст ки ин чӣ гуна таблица баланд аст, ин чӣ гуна паст аст. лекин ҳастанд шахсоне ки масалан 56 нафаре ки инҳо фаъолияти онро гӯем ки террористӣ ҳисоб намекунанд. аз ин ҷо маълум мешавад ки баъзе аз онҳое ки мо пурсидем шахсоне ҳастанд ки маълумоти миёна доранд ва ҷавон ҳастанд ва ё ин ки телевизия тамошо намекунанд, ё ин ки газета намехонанд ва ғайраҳо. яъне ин фақат ҳамун одамҳо ҳастанд. боқимонда албатта маҳкум мекунанд, боқимонда медонанд, махсусан онҳое ки маълумоти олӣ доранд, ё ин ки босавод ҳастанд, ё ин ки дигар ки ҳизби наҳзати ислом дар ба вуҷуд овардани бадбинии динӣ ва душманогарӣ дар ҷамъият чӣ гуна ролбозӣ мекунанд. дар ин ҷо ҳам мо мебинем ки 429 нафар ё 52% гуфтааст ки ҳизби наҳзати ислом дар ҳақиқат ба ҳамин корҳо машғул буд ва баъзеҳошон мисол ҳам оварданд ки масалан дар рӯзномаи наҷот ва дар як чанд сайтҳое ки онҳо доранд, дар онҳо ҳамин гапҳо будааст. 831 нафар одам иштирок карданд ки 1% аҳолии шаҳри Душанберо ташкил мекунанд ва ҳамчунин 32% пурсидашудагон мард ҳастанд, 68% занҳо ҳастанд ва 64% дар соҳаи маълумоти олӣ доранд, 60% дар соҳаҳои иҷтимоӣ